ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони канали Авто ТВ. Мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 17 октябри соли 2025 навори автомобилҳо кардем баҳри шумо. баъзе аз шумо бардорои азиз ай кор миена шал парен масалан ку ягон мошини ба таби дилма меофта бошум гуфта анами хел поҳо болои пода монда дам гирифта навора тамошо карда ҳисобшан. Агар бардоро ҳатман як донаи лайка бизанина, дар канал подписатсия кунед ва барои реклама кардани хонаи худ ё ин ки мошин, квартираҳо, техникаҳо чизе боша, агар метавонед ки дар рақамҳои рӯи навор буда чикор кунед бардорои азиз муроҷиат кунед. Авто ТВ дар хизмати шумо подписчико. нафарое ки дар Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан доред, борҳои ҷамъкарда дошта бошед, ширкати грузопирёз ки акаи Хуршеда тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. Борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар метавонед муроҷиат кунед, омада худшон бортона аз ҷои зист омада мегиранд, аввалаш қадом баъдан соқ саломат ба ватан мебаранд. бачаҳо борҳо бурда мешавад: Душанбе, Кулоб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Рӯғонтепа, Моминобод, Восеъ, Ҳамадонӣ, Шаҳри Туз, Темурмалӣ, Калхозобод, Уялӣ, Хуросон, Фархор, Фахрободу, Калхозободу, хулас ба тамоми самтҳо борҳоро рӯӣ мекунанд. Инак ба эълони аввалмон мегзарем, яъне ки ба эълони якумон. дӯстон, бинед Mercedes Benz S-Class дар Вион аст. айни ҳол Вион кадом тарафта боша, агар гуфта пурсон шавед, тарафи чапаев дай. ин Mercedes чара бардоро солаш 95 сол моторш бошад, равна аст. касоне ки агар хеле раисӣ бига ҳайп кунам бигардам, бениҳоят қулай ва бениҳоят арзон. аз номи канали мо агар шумо занг бизанед, боз ҳатман муомила карда мешавад. ҳамин рақамҳои 902 60 20 91 ҳам ватсап ва ҳам дасти ака марҳамат занг зада муроҷиат кунед. документ нав кардаги аст дар 1 октябр, яъне ки як моҳ қариб шуд, як моҳ ҳам нашидааст барои документ карданаш. утилизатсия ҳама, яъне ки 100% бардорои азиз, мошин ягон мушкилӣ надорад. мотор, коробка ходои ништи як, фақат як водител намерасаву ҳайкада бигардад. тамом бардорои азиз, хоҳишмандам занг бизанед аз номи мо, бо арзонтон мекунем иншоаллоҳ. ба эълони диимон мегзарем дӯстони азиз. Opel Astra F любителои хеҷибекҳо бениҳоят зиёд ҳастен. аз ғарибӣ агар тамошо карда истодашем бардорои азиз, хоҳишмандам то охир тамошо кунед навора. Opel Astra F солиш 93 дар Бохтар, яъне ки Қурғонтепа, 25000 нарх. бардоро дар 25000 мо Mercedes харидисем масалан. каме қиматтар нарх набошад, ҳам бо солиш канатар будаст. чизе ки ҳаст бардорои азиз, открита мегум ман. танаш хай ба шумо маълум. рақамҳое ки пешниҳод карда ишаем 070 93 50 50 ҳам ватсап ва ҳам дасти яка. рангаш сирх ба шумо айни ҳол маълум. мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега. сурат аз чашкаш метова, яъне ки пӯшидагӣ исуси каручи надорад. ҳуҷҷат то соли 2026 яъне ки то январа. ба эълони диимон мегзарем дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам. Opel Astra F солаш 97 Astra F Caravan, яъне ана чӣ хел бигумтон ака, ба фикрам ки вақти наи сабзавотҳо гузашт, яъне ки тарбуз харбуза ё бучидан, пашти бучиданда ака ҳастая, назар ба пештар камёб шудааст. барои ҳамхеҳии кору бардорои азиз, бениҳоят қулай аст гуфтани ман. дар Душанбе 28000 нарх, бензини газ, мотори 1.6, механика, коробка, рақамони 187 34 34 86 марҳамат занг занед. ранги 100 дар ҳолати беҳтарин қарор дора мега. такси бизани ҳам мешавад бардоро, такси ҳам хуб аст. навай боқи маълумот хоҳишмандам пурсон шавед. вақти зиёд шуморо ҳам нагирам, тез эълонҳоро бигзаронем. ба эълони чорумон мегзарем дӯстон. Astra F 90 сол. бачамон 93 бор ки агар 25 та ёфтасем, якамон 92 бошад 29 та мега. хайҷ гап не. дар Душанбе астинан анаи салонша як моҳикаига мегава. коробка механика, мотори 1.6, бор ки мотор камтарак чанг шидай. ака бо ҳолаша состоянияша дида усто бурда ҳайкада маълум карда баъд харидорӣ кунем бардор азиз. акамон мега ки дар ҳолати хуб қарор дорад, 4 балои нав дорад, дискаи нав дорад, газ бензин кор мекунад, мотор, коробка ходои бо кафолат дода мешавад.
яъне ки гарантия мега. Сирош нафрохта бошад, боз муомила мо. ба панҷумин эълон мо мегзарем дӯстон. Ана ин намуд свети хеҷибекҳо бардоро бисёриҳо бениҳоят мештад мекунанд ва ҳам дӯст медоранд мисли худам. Астраев соли 1994 айни ҳол дар Хуҷанд аст. Бардорои хуҷандӣ буда, агар ҳамиҷа бошед хоҳишмандам лайкҳоро бизанед. ҳатман дар мо обуна шавед ва барои реклама муроҷиат кунед. дар Хуҷанд 25000 сомонӣ бензини газ анаи салон шай ба шумо маълум. Механика мотори 1.6 рақамони 128 70 97 97. Рангаш кабот сиёд нест бардоро. Каботай рангаш. хуб, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Чашкаи қафот вариш шудааст. Мотори коробка пурра. Ба ҳолати хуб. Техас мотор надорад, утилизатсия надорад. Ба эълони шашум ман мегзарем дӯстон азиз. Бе музика агар роҳат карда истода бошен, ё ин ки касе ки бигӯяд ака музикаро бигӯяд сари навмон пад музика барем, фигуротона ҳатман бинависонед. ё ки дар кор набошад бигӯяд ака не. Mercedes Benz инам С-класс соли 1995 дар Душанбе 42500 сомонӣ. Мо бошед дар аввали навор бардоро дар 37000 ин гуна Mercedes савдо карда истода будем. Бензини газ мотори 1.8i механика бошад. Коробка боз рақамони 187 86 00 охираш. Техас мотор утилизатсия дорад. чашкаҳои пешу қафо варид надорад. Таги мошин аллакай хитон дидед. ҷои аккумулятор варид надорад. заводской мотор коробка ходои ҳамаш созай. Фақат мунтазирем харидори ҳаққиро. эълони ҳафтум мегзарем боз Мерседес. Анаиро солаш бардор азиз 99 сол. 99. коробкаш агар автомат мебуд бениҳоят хуб мебуда, лекин афсус коробка бардор азиз механика аст. 60000 сомонӣ бениҳоят нархи баландтар гуфта фикр мекунам. хай ки боқи маълумот бо аз худтон мувоссагӣ дорам бардор азиз. марамат занг бизанед, ҳолатша рафта бинен. вкуси шумо, яъне ки табъи шумо агар бошад ҳамин автомобил харидорӣ кунед ва занг бизанед рақамои 902 44 74 44. мошин мега 100% айни ҳол. дигар таъриф кардан шарт нест. маълум ки ба ин нархи наво бардор азиз ҳуҷҷат ҳам омода. ба ҳаштумин эълон мегзарем дӯстон. любителои Daewoo Nexi куҷо доред? Ай бача ҳамиҷа бошен агар тамошо кунед. Nexi-ёи пачақ не. шумо дар Nexi-ёи хеле ҳар хел краскаш пардагии хеле не бардор азиз. Nexi ки краскаш ништияга пешниҳод карда истодем барои шумо. боз солш ҳам навтар 95 дар Душанбе рай рӯжда гаштаги 16000 сомонӣ нархи автомобил. бензини газ мотор бошад 1.6 аст. коробка бошад бардор азиз механика. рақамҳои 029 боз 04 2211 ранги прическа буда охирш номро 211 меяку. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор коробка ходои баллонош ҳам 100%. ҳуҷҷат дора, утилизатсия дора. срочно мефурӯшем мега. бар замин боз муомила дора бардор азиз. ҳолат состояние ништияк, фақат занг бизанем бардор касоне ки харидорен. эълони нуҳум мегзарем. любителои тикок ҷуда яъне яка тико партоя такси бизанед зиндагиро пеш барем гуфта истодашон бардор азиз. мунтазир бошен агар соли 1995 бениҳоят камразход оразход бовар кунед агар 14500 сомонӣ қариб ки 15000 сомонӣ бовар кунед агар 3 ойлик агар 5000 боша ойликтон сомонӣ мақсад. коробка автомат рақамҳои 3095 ва 2323 маромад занг бизанед. илтимос бардор азиз аввал гӯш кунед баъд занг бизанед. мошин нахадоай. барои интерес занг назанед. мошин нахадоай. документош бучдегай. утилизатсия ҳам надора. тоба. ба даҳум эълон мегзарем дӯстон. мега мошин хувай ҳеҷ кай намекан, нарх бо нархи охирӣ омадааст. Daewoo Nexi соли 1996 ин бошад дар Душанбе аст бардор азиз. бензини газ, коробка бошад механика. мотори 1.6 рақамҳои 002 36 46 46 маромад занг бизанед. ҳуҷҷати солона, утилизатсия, налог ҳамаш ҳастай. аки бинен арзониро бардор. налог ҳамаш ҳаст. мотор коробка 100 масъала намехӯрад, дуд намекунад. полоборот заводид мешавад. краскаш бардор ба шумо маълум ки навтар аст, яъне мешини ҳай мекунӣ.
срочно бояд савдо кунем, мега болош таб небардоро лук надоране ки сурат гирифтаги хит кадем. 96 сол дар душанбе. Элун 11 мегзарим дӯстон. Ака каматам шухӣ дар курай аз сабабе ки шумо лайкора бизанен. Ҳатман подписатсия кунед, зангуларо зер кунед бардорози. Аш шумо ҳеҷ чиз намерава. Барои реклама кардан ҳатман муроҷиат кунед. Хона бошад, мошин бошад, техникаҳо бошад, автотв дар хизмати шумо. Барои настроени шуморо боло кардан бардоро кам шухӣ мекунем ки шумо баханеш тобе моро қадр кунед. ба шумо ман ташаккур мегӯям, то ҳамин дам бо ман бидед, навори маро тамошо карден. Ман миннатдор аз ин. То наврҳои оянда. Худованд ёру мададгортон бошаву паноҳтон ба худо.